дар аксар минтақаҳои пахтакори кишвар айни ҳол маъракаи чиниши пахта бо вусъат идома дорад. Шаҳри Левака низ ҳамчун яке аз марказҳои муҳими пахтакорӣ саҳми назараси худро дар таъмини иқтисодиёти ҷумҳурӣ мегузорад. марди деҳқон бо заҳмати шабонарӯзӣ ҳосили солро ҷамъоварӣ карда онро ба корхонаҳои коркард месупорад. дар навбати худ корхонаҳои саноатӣ дастранҷи пахтакоронро қабул намуда онро коркард ва ба бозори дохилию хориҷӣ равона месозанд. яке аз чунин корхонаҳои фаъол ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Somon Polymer мебошад, ки имрӯз ҳамчун як такягоҳи боэътимоди иқтисодии Леваканд шинохта шудааст. корхона дорои иқтидори солонаи зиёда аз 7000 тонна пахта буда имкон медиҳад маҳсулоти хоҷагиҳои пахтакори на танҳо шаҳр, балки ноҳияҳои ҳамсоя низ пурра қабул ва коркард гардад. танҳо то имрӯз ин корхонаи истеҳсолӣ беш аз 110 тонна пахта қабул намудааст. дар ин корхона айни ҳол 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ба маоши худ таъмин мебошанд. ин иқдом ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум, зиёдшавии андозҳои буҷавӣ ва тавсеяи соҳаи саноати шаҳр мусоидат менамояд. хоҷагии деҳқонӣ Бустон яке аз хоҷагиҳои калони пахтакори шаҳр ба ҳисоб рафта дорои 300 гектар замин мебошад. деҳқонони ин хоҷагӣ бо ҳисси масъулиятшиносӣ барои ҳосили фаровон кӯшиш намуда саҳми шоистаи худро дар иҷрои дурнамои ҳосили пахта мегузоранд. бо дарки аҳамияти саноаткунонии кишвар ва зарурати коркарди маҳсулоти ватанӣ дар ҳамин хоҷагӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пахтаи Абдуллоҷон таъсис ёфтааст. ин корхона на танҳо пахтаи парвардаи хоҷагиро қабул ва коркард мекунад, балки аз дигар хоҷагиҳои шаҳри Левака низ пахтаро қабул менамояд. ҳамин тариқ корхона ба рушди саноат дар шаҳр ва коркарди пурраи маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат мекунад. айни ҳол бештар аз 50 тонна пахта ба корхона ворид гардида коркард шуда истодааст. фаъолияти чунин корхонаҳо барои таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти коркардшуда ва ҳамзамон зиёд намудани содирот ба кишварҳои дигар мусоидат менамояд. аз сӯи дигар таъсиси онҳо барои сокинони маҳаллӣ ҷойҳои нави корӣ муҳайё карда сатҳи зиндагии мардумро беҳтар месозад. соли ҷорӣ дар шаҳри Леваканд дар майдони зиёда аз 1030 гектар пахта кишт гардида кишоварзон барои оростани хирмани 2524 тонна пахта талош доранд. масъулини мақомоти иҷроия, барзгарон, соҳибкорону роҳбарони корхонаҳои саноатӣ бо дарки амиқи аҳамияти пахта ҳамчун тиллои сафед пайваста кӯшиш доранд, ки дастранҷи марди деҳқон саривақт ва бо сифати баланд коркард шавад. ин раванд имкон медиҳад, ки ҳосили ҷамъовардашуда талаф наёфта маҳсулоти ниҳоӣ аз қабили нах, тухми пахта ва маҳсулоти иловагӣ ба бозорҳои дохилию хориҷӣ бароварда шавад. ҷумъахон бобохонзода, Нуриддини Раҷаб, Намозалии Эргаш, шаҳри Леваканд. ахбор.